Ассалому алайкум дӯстон, бародарон ва касоне ки айни ҳол моро тамошо доред. Хуш омадед ба канали Савдои Чорво. Имрӯз тасмим гирифтем як сар бахачаи беҳтарин дар фурӯш гузорем. Бародаро хеле буд дар канал видеои нав набуд. мақсад кору борам бисёр буд ва ҳам моли хубам ба даст нағалтида буд ки баҳри шумо пешкаш гардонем. имрӯз як сар моли беҳтарин дар фурӯш гузоштем. ина масъалаи пову параш. хӯрдан саломатиш 100% кафолат дода мешавад. аҳлиштам он аҳлай. бародаро, каналда ҳатман обуна шавен, подписатсия кунед, лайкҳоро бизанед ва фикротонро ҳатман дар комментария бинависен. гапҳои безеб наки нанависен, гапи хуб бинависен. машоаллоҳ, беҳтарин бақача. и бақа эмхӯрай камтар хӯрдагия мақсад бо бари ягон ҷо сартиам мешавад, алафдан сартиам мешавад, бисёр хӯрдагӣ нест. я бор дига пушти қафои мо навор мегирем. ина марҳамат пушти мо беҳтарин аст. хоб, нархша гуфта мегзарем. нархш боша 15500 сом. дастафка дора, муомилаам дора, муомили хуб дора. дастафкаам любой ҷо бурда мерасонем, ки ҷои Тоҷикистон боша, я бало мекунем, дастафкаша мекунем.